Но, с другой стороны, если кто-то и сможет смутить, то это болельщики из Таджикистана, потому что они самые громкие. ассалому алейкум. Хуб астед ҳенҷаи мардуми Тоҷикистон, тоҷикои Россия. 5 декабр бои 5 та қаҳрамони тоҷик аст. Наге хабардор накардем. ҳоло ҳам вақт ҳаст билет бихаре, чун дар ин бой яке аз ҳамин уқобҳои баландпарвози тоҷик Нурулло Алиев ҳам чӣ кор мекунад, меҳмон мешавад ва алал хусус дигар одамои қадрдони Тоҷикистонро меоянд. Бой беҳтарин мешавад, яъне ки ҷанговори хунад дастгирӣ мекунем, бурду бох аз ҷониби Парвардигор. ба ҳамон хотир бародаро ҳозир будуред, дар ин рақами Тоҷикистон мондаге дар WhatsApp нависе, билетҳоро харидорӣ кунед. Билетҳоро ки мефурӯша акай Бахриддин Ҷалолов. мо бошем ҳамроҳи акай Саъдиҷон бо барабани худ дастгирӣ мухлисо сарҷамъи тоҷико. худо нигаҳбонту мардуми сарбуланди Тоҷикистон. худо нигаҳбон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.